Салом алейкум бачаҳо. Хайна дидестин таятачаи фул аймагасоибеш 2011 таъмировка шақа 11 мо я одам гуфт акам балонош ҳам бинем хушро да я мошина сёнка кардам неминам балоношам Didestin stop start da abagrev shideni abagrev rul dora ne ene ina salon maluk dostayım ha 11 муфти таъмировкааш нархш чанд сомон 160 ин мешидаги ша ё ки бо савдо дорам харидор зан зан савдо мекунем номеро чанда ай москва як зан занам плюс 992 55 25 55 136 ягон ҷӯр задагӣ нест любой устода балем проверка кунем мега ягон ҷӯи задагӣ надорам куя мотор шамӯй мекунӣ чанда абё моторш 1.8 1.6 2.5 бошо мошалло буда панҷером ҳамаш сатфоин ягон айб надора ҳамин мегира ҳамин кина мегави газам надора бензини холи вагон бензини холи бародарҷоно ин ҳамин номероам дар ҳамин ҷа гуфтем бадили пир зан зана ҳамин бародар мошинша фурӯшиаи дастарочна салому алейкум бародару хонаи фурӯшӣ ноҳияи Исор деҳаи Ортабз 6 сотиқ замин бои пешхона 6 сотиқи дига боғча лаби раҳи асвар халаба наздик қалаи Исор буд ина замини хона дарахтош калон ҳар намуда дарахтои мевадиҳанда гирди хона маҳкам ду дархона ошхона ҳамом ҳоҷатхона об свет ҳаст ина водопроводи обаш картишкошам қатиш агородкорӣ дарахтои гелос ина хона ду дархонаи 5 бассейни ина хонаҳо ремонташ шикатор эмоция задагӣ оно гирди навояш маҳкам даврӯза ҳамаш қофатилит бочкаи оваш наздики пушти хона ба оби ҳоҷи комрон бародару рақамҳоро дар рӯи телефон мегузорем
рақамҳо занг занем, нархи навуша гап мезанем. Документош 100% қоидави. Ина хонаи фурӯшӣ ноҳияи Сор деҳаи Оқили Поён. Ин кӯчаш ин хонаи падвалхонааш 4 дархоная, як падвалхонаш ҳамаш тайёрам, лакош партагӣ нест тамом. Ин ремонтш дар як резаву як дар. беруни хона берунаш як гаротш меҳмонхона шай хонаи бигем хонаи шишт. Не Spanish. Мақсад кадоми харидор боша бо ҳамин мебелош хати да мебелош хати иҷода тухми шая аловхонаша ҳамун берунаша ҳоҷатхонаш